ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ватсап роя кунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиста кунем. Марҳамат, рафтем. Якум эълони имрӯза мо дӯстон ҳастанд семинблокҳои фурӯшӣ ҳастанд ки бо сифати баланд, яъне ки омода карда метиҳанд. Як донаи семинблок дӯстони азиз 3.5 сомон, ки кадоми бисёртар мегирад, бо арзон мекунанд. Қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, деҳаи Калилин гуфтага ҳастанд соҳибшон. Дар территорияи Қумсангир мега даставка дорад ва ба дигар шаҳру ноҳияҳош инаш бо маҳсулият мешавад. Яъне ки семинблок мега бо сифати баланд мегад гарантишкати. Яъне ки аппаратоша нав аймаско вардага аст. Аппаратое ки мисол худаш бо сум мезана, ҳамаш яъне ки баланд, яъне ки бо качествои баланд мегад. Ба шумо чанд дона ки дар кора мегад заказшона қабул мекунем, омода карда метиҳем мегад. Дар як рӯз мега 1000 дона омода мекунем ва ҳозира мегад уже омода тайёрам дорем мегад. Ба кадоме ки дар кора 3.5 сомонӣ бо кадоми бисёр мегирад, арзон мешавад. семинблокҳои сифати баланд. Номерои Тоҷикистон шуда Акай Давлатшо ҳастай ва номерои Россияшон ватсапа пайваст доранд. Кадомитон мехарем, метавонед ки заказтона уже тиен, яъне ки ба шумо омода карда метиҳанд. Ба дигар шаҳрош доставкаш, яъне ки бо маҳсулият мешавад. Рақамҳои Тоҷикистон, Россия маш кор мекунад. Дар ин рақамҳошон ватсап ва номерои тисел ва мегафонам дорад. Қумсангир, марҳамат, яъне ки заказ кунен, ба шумо омода карда гарантишкати метиҳанд. Квартираи фурӯшӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, дар повороти Ленинград гуфтага ҳастанд соҳибшон. Яъне ки ноҳияи Рудаки, Ленинский район, повороти Ленинград. Духонага квартира ҳастанд ки дар якум ошхона қарор дорад, 46 квадратни метр. Об, свет, пасияни ҳастанд. Ошхона баня, кухонӣ дорад ва ремонти хонаам средня барои зиндагӣ кардан 100% омода ва тайёр. Подвалам қатиш дора мегад, дута мегад, аз пеши ақӣ мегад, балконам дора мегад соҳибшон. Ҷои беҳтарин, дар наздикиш ҳамаи чизҳои лозим ҳастай. Срочна сум дар кора мега мефурӯшем бо нархи арзон мега 180 000 сомонӣ мега нархша, бо ягон сум арзонам мекунем. Духонага квартира якум ошхона 46 квадратни метр 180 та меган, бо арзонтара мекунем мега соҳибшон. Дар ин рақамошон имо яъне ки ватсап пайваст ва номерои Тоҷикистоншонам кор мекунад. Дар номерои Россия ватсап пайваст ва номерошам кор мекунад. Ба кадоми шумо ки маъқул аст, марҳамат, срочна тамос гирен, бо муомилаи хуб мекунем мега. Лайкора фаромӯш накунед, навои моро дар ватсапи мотон поделиса кунед. Квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар райони Сино гуфтага аст, кӯчаи Ҷоми Д. Ами хеле маълумот аст, доми 5 ошхона дом аст. хоб, духонага квартира аз Сайбадрон дар 4 ошхона қарор дорад, доми 5 ошхона 53 квадратни метр. Об, свет ҳаст. Ошхона баня, кухонӣ, термисам дорад, оби гарми хунук ва ремонти хонам ремонти нав аст. сода барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. Дар наздикии хона мегад садик мактаб мегад, дар наздикии квартира хело наздика мега соҳибшон. Яъне квартира мега бо баъзе чош мефурӯша мега ҳамаша наметиҳад, хаяхи чоша мемонад, хеле термис ҳамахе чо дора квартира, яъне ки бо баъзе чош мега дӯстон хай бо ани хада мегирад, бо нархи 320 000 сомонӣ мега, бо арзонтара мешавад. 53 квадрат духонага калона дароншон. ина рақамошон аст, рақамҳои Тоҷикистон ҳардаш кор мекунад, метавонед ки дигар маълумотоша гирен. Дар наздикиш мега ҳама чизи дар кори аст, ҷошам ҷои нағз. ина ба шумо вариантҳои хуб дӯстони азиз, марҳамат, рақамошон аст, кор мекунад, маълумотои дигарша аз худашон гирен. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қуронтепа гуфтага аст, дар ноҳияи Ғайрат. аз вокзал дӯстони азиз як 3-4 километр болотар аст ки ноҳияи Ғайрат мешавад. амин территория хонаҳои навзамин.
обшим 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 6 дар хона кардагӣ тайёрая ки хонаҳои баръакс кати обшим 6 сотиқ мешавад. се тарафи хона маҳкам аст, як тарафаш яъне ки ҳуяса ҳамеша сетка кашидиянд. хоб об свед ҳаста, ошхона, баняи кухонӣ нав кардагааст, дегдонхона, дуронаи хона ҳам ремонтҳои нав кардагааст, яъне ки суръатҳои дурунош пурра нестай. срочно мефурӯша мега бо нархи 220 000 сомонӣ бо кадоми конкретна харидор аст, арзонтарам када мешавад. хоб ба кадоми шумо аз территорияи шаҳри Қурғонтепа ҳам хона лозим аст, марҳамат рақамошро кор мекунад, тамос кунед, лайкҳоро гузорен ва имконат бошад навора дар ватсапи мотон падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайёбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Гипразен гуфтагааст, яъне ки кӯчаи Навбаҳор. Ҳамин хел маълумот аст, срочно мефурӯша мегӯяд соҳибош. Якхонага квартира аст ки дар якум ошуна қарор дорад, 28 квадратни метр. Обсвед ҳаст, ошхона, баня, кухонӣ дорад. 28 квадрат мега якхонага аст, хона мега бо ремонташ цаколни дом аст, яъне ки цаколни квартира. яъне ки якум ошуна такхона мешавад, яъне ки бухай аниқ када мегирен. бо нархи 170 000 сомонӣ мега соҳибош, бо арзонам мешавад. кадоме ки наличи мехарад, бо арзонам када метиҳем. Якум ошуна саколни таи такхона якум ошуна аст. хай бо як бор дига аниқ када гирен. номерошо мегафон аст, нақшам арзон 170 мега бо арзон мешавад. метавонед дига маълумота гирен. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аз сайёбадрон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, инашам шаҳри Қурғонтепа. чӣ хеле ки дар комментира бисёр хоҳиш карданд ки аз шаҳри Бохтар хона бисёртар монем, на баҳри шумо хонаҳо аз территорияи шаҳри Бохтар. обшим дӯстон 4 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, баня, кухонӣ дорад. хона мега бо ҳамаи чизи чораш мегад савдо мешавад. хоб диван дорад мегад, кресла, кондитсионер, яъне ки намхел чӣ аст мега бо ҳамаи чизи чораш мега. хона мега дар пеши наздики Ҳоҷишариф ва Қарабола мега соҳибшон. шаҳри Бохтар наздики Қараболо ва Ҳоҷишариф мега ҷои созай. бо ҳамаи чизи чораш мега хона ремонти замонавӣ кардагӣ, гирдаш маҳкам аст, об светам дорад. бо ҳамаи чизи чораш мега метиҳем. бо нархи 380 000 сомонӣ мега нархшай, бо арзонтарам мешавад. омада аз пешбинӣ мега 380 мега соҳибош, яъне ки конкретна арзона мешавад. ба кадоми шумо маъқул аст, марҳамат рақамошон мондагӣ аст, мегафон кор мекунад, метавонед ки пурра маълумота аз рақамошон гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайёбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино. гуфтагааст дӯстони ки тарафҳои Канечкаи, Маршруткаи 54 ва 10 мега тарафшои Лучоп пеши института. ҳамин хел тараф гуфтагааст соҳибош. сехонага квартира аст ки дар 4 ошуна қарор дорад, 48 квадрати метр бардор. сехонага квартира 4 ошуна 48 квадрат, қариб 50 квадрат. ошхона, баня, кухонӣ ҳамаш ҳаст дӯстони азиз, яъне ки хона мегад ремонти замонавӣ. дар пеши хона мега аптека, мағозаи калон, садик, ҳамаш мега мактабошка дар пеши хона аст мегад. парка мегад, то парка мегад 500 метр роҳа мега соҳибшон. дар хона медуре зиндагӣ мекунӣ мега, лаби роҳ да мега ҷои беҳтарина. бо нархи 295 000 сомонӣ мегад нархша мега дӯстони азиз, яъне ки бисёри бад арзон намекунанд. барои ҳамин хай бо як бор дига тамос гирифта тоқа вариантҳои суми холӣ мегӯяд. ҳуҷҷатҳои квартира 100% марҳамат тамос гиред. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аз сайёбадрон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Лолагӣ. гуфтагааст соҳибош. шаҳраки Файзобод деҳаи Лолагӣ мегад, наздики ами сентра мега соҳибош. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хонаҳои барак андохтагӣ, хонаҳои нав кардагӣ, ремонтам мега дорад. обсвед ҳаст, ошхона, баня, кухонӣ, як калидор мега дар дурунош қати кухониша мега соҳибош. 3 дар хона, 6 сотиқ замин, ноҳияи Файзобод деҳаи Лолагӣ мега соҳибош. бо нархи 160 мега бо савдо ҳам мешавад. омада аз пеш бинед, агар маҳқултон бошид мега бо арзона мекунем. барома дига маълумоташо аз соҳибашон гирем. шумо дамагарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, техника, ягон гов, мол чизе ки набоша барои фурӯхтан, марҳамат сурат маълумотро роя кунед. мо дар видеои оянда ин ҳамин хел реклама эълонда мегузорем.
квартираи фурӯшии навбатии Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои цирка гуфтагасай Соҳибуш пеши супермаркет лаби пеши цирка мега обшим. Як хонага квартира ҳастад ки дар 8-ум ошӯна қарор дорад 40 квадрати метр ки дарони хона духонагаи калон астад духонага мешавад. Обсвет ҳастад ошхона бания кухни ремонти замонавӣ лифташ мега пастяни кор мекунад дом мегад В12 яъне ки 12 ошӯна мехира 8-ум этаж да мебел амиёша қатиш метия мега соҳибшон лаби роҳ да мега пеши супермаркет аптекаи калон наздикӣ амихел чизода ҳастад бо нархи 300 000 сомонӣ нархша мега бо арзонтарам мешавад 300 000 сомонӣ омада аз пеш бинем мега агар маъқултон шид арзон мекунем. номерошон тисел аста ба кадом метавонед ҳамин квартира лозим аст маҳрамат тамос гирем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район мешавад ки ҳамин территорияи сентра мега не ки нагуфтиян кадом маҳалла куҷошта аниқша нагуфтиян фақат ноҳияи Рӯдакӣ гуфтага аст тамом 6 шотиқ замин дорад ки як седархона қатъи калидор банияш фундаментош рехтага аст дар гирди ванаш одамо зиндагӣ доранд ки стройка шуда сарш дага фундаментои холия метавонем ки хонара бардорем. нархи замина мега 60 мега бо савдо ҳам мекунем мега дар назди замин омада аз пеш бинем мега агар маъқул тошид бо ягон сумша арзон мекунем мега 60 000 сомонӣ. будан дӯстоне ки аз территорияи ноҳияи Рӯдакӣ ҳам хеле заминои холӣ суроғ кардан ина ба шумо вариантҳои хуб номерошон мегафон аст марамат срочно тамос гирен тоқа вариантҳои сум мегад лайкора гузорем ва навора подписа кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 104 микрорайон гуфтага аст Соҳибуш шаҳри Душанбеи пойтахт дар 104 микрорайон духонага квартира аз Сайбадрон дар якум ошӯна қарор дорад 52 квадрати метр обсвет ҳаст ошхона бания кухни ва отоплениям пайваст дорад як хонага мега духонагаш кадаги мегад балкон ама дорад ки доми яъне ки дом калон аст ва қатиш мегад подвалам дорад якум ошӯна 52 квадрати метр бо нархи 325 000 сомонӣ мега нархша монда мега кадоме ки конкретна харидора бияд бина мега маъқул шавад арзон мекунанд. дӯстон чӣ маълумоте ки соҳибшон пешниҳод кардага мо ҳамира ба шумо яъне ки фаҳмондем квартира хари аниқ бошен ба шумо яъне ки арзон мекунанд муомила мекунанд номерошон вавилона кор мекунад метавонед ки занг зада пурра маълумотша аз ҳамин ака гирем марамат срочна. квартираи фурӯшии навбатии аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шоҳмансур гуфтага аст яъне ки тарафи Гулистон ноҳияи Шоҳмансур Гулистон доми кирпичне мега Соҳибуш духонага квартира аст ки дар 4-ум ошӯна қарор дорад 40 квадрати метр обсвет ҳаст ошхона бания кухни термис дорад ремонти хона хуб аст лаби роҳ яъне ки доми зарди кирпичне мега Соҳибуш срочно мефурӯша мега бо нархи 220 000 сомонӣ кадоме мегад харидори аниқ аст агар ки маъқулаш шид мегад арзонам мешавад. дӯстон ина ба шумо вариантҳои хуб аст духонага квартира ноҳияи Шоҳмансур яъне ки Гулистон мега Соҳибуш агар кадом маълумот агар кам боша фаҳмо ки набошад рақамошон тисера навистага аст кор мекунад метавонед ки дар рақамошон занг зада пурра маълумоташа гирен лайкҳои бепулто намонед дареқ надорем агар имконат бошад навора дар ватсапи мотон силкаша подписа кунед шумо дам агарам харид квартира мошин мағоза техника замин чизе ки набошад барои фурӯхтан маҳрамат сурат маълумотша мо дар нахе роя кунед мо дар видео оянда фурӯш рекламада мегузорем ин буд 12 хонаи фурӯшии мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.